Ассалому алайкум ҳамватанони азиз. Имрӯз як навор дорам дар мавзӯи хеле муҳим ва ҳамин гуна ҳар як навори доштаам кӯшиш дорам пешкаши шумо гардонам бо мавзӯъҳои хеле муҳим доғи рӯз, ки аз дидани ин ё он навор шумо як андеша намоед, фикр намоед, ба худ як хубӣ гиред, натиҷа гиред ва дар ҳаёт татбиқ намоед. имрӯз мавзӯи ҳаққу ҳуқуқ, озодӣ ва ҳамин гуна уҳдадориву ҷавобгарӣ ҳаст, ки чӣ дар назди падар модар ки тавлид менамояд ва воя мерасонад, мо ҳуқуқ дорем, озодӣ дорем. Дар назди худованди бузург ки ин ҷону ин ҳаётро ба мо арзонӣ овард, бисёр уҳдадориҳо дорем. ҳамин гуна дар назди давлат ки шиносномаи ӯро дорем, ватане ки дар он ҷо мо иқомат дорем, таваллуд шудаем, ҷавобгарӣ дорем, ҳуқуқ дорем, озодӣ дорем, уҳдадорӣ дорем. лекин аз чӣ бошад, касоне ҳастанд ки на аз ҳуқуқҳои худ бархурдоранд, ҳатто намедонанд ки чӣ ҳуқуқ дорад, чӣ озодӣ доранд. куҷое бошад аз уҳдадориҳои онҳо. ва аз ин да бадтарин инсонҳо ҳастанд ки ба хотири манфиати худ на ҳақро мебинанд, на ҳуқуқро мебинанд, тарсу ҳарос доранд ва чашм мепӯшанд, ҳам ҳаёти худро сиёҳ менамоянду ҳам дар ҷамъият як омил мешаванд ки ҳамин гуна равандҳо зиёд шаваду аз дидани ин гуна тарсончакҳо дар ҷамъият дигаронам ранг мегиранду ҷамъият ҷазиру вайрон мешавад. ҳамин як гуфтаи хондаам як чанд муддат пеш, агар хато накунам ин суханони Али Шариатӣ мебошад, ки бадбахттарин афроде касоне ҳастанд ки ба хотири манфиаташон на ҳарфи ҳақ мезананд, на ҳарфи ҳақ мешунаванд, на ҳақро мебинанд. гуфта гузаштааст. намедонам ин шахс кӣ буд, олим буд, равоншинос буд, таърихнигор буд, сиёсатмадор буд, кӣ буд, лекин ин ҳарфҳои ин шахс маро водор кард ки андеша намоям чандин борҳо ва ҳамин андешаҳои худро ба шумо пешкаш гардонам, то ки шумо низ бархурдор шаведу ба худ як дарсе гиред. зеро як одами тарсу, аз ҳаққу ҳуқуқи худ бехабар ё аз уҳдадориҳои худ намебаромадагӣ дар ҷамъият фақат зарал меораду хориву зорӣ. ҳамин гуна соли гузашта 30-солагии Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистонро таҷлил мегардонидем. ҷаноби олии муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон чандин борҳо таъкид карданд ва ҳамон солро соли маърифати ҳуқуқӣ эълон карданд, зеро ҳар як шаҳрванд бояд аз ҳуқуқҳои худ бархурдор бошад, огоҳ бошад, уҳдадориҳои худро донад ва дар ҳамин маврид давлати мо боз ҳам пешрафт мегирад. ҳар як инсон дар ҳаёт дуруст зиндагӣ менамояд, ҳуқуқҳои худро медонаду ҳуқуқҳои дигаронро поймол намекунад, уҳдадориҳои худро медонаду дар назди падар, модар, ҷамъият, худо онҳоро иҷро менамояд. аз артиш намегурезад, зеро уҳдадор аст, дар назди ватани худ, дар назди падару модари худ хизмат намояд, дифоъ намояд ӯро. дар роҳ ки мебарояд, зери суръати баланд мошинро идора накунад, дуздӣ накунад, фиреб накунад, зеро уҳдадор аст, тибқи қонунгузорӣ аз ҷиноятҳо дур бошад. ҳамин гуна ҳақ дорад таълим гирад, таҳсил намояд, сайру гашт намояд, озодона суҳбат намояд, зиндагӣ дошта бошад. аз ин хотир ҳамватанони азиз, ҳеҷ вақт аз сабаби тарсу ҳароси худ ҳақро дидед нодида нагузаред, ё ки як баъдӣ як қонуншиканиро дидед чашм напӯшед.